ами темаи қишлоқ қайкуру адно я видео дамно хос хато гап задам нафаҳмидам худам чӣ гуфтам дар адно рӯзадор чӣ хеле сар байрам шанг я чухатса кардам гирифтам видеоро удалит кардам радно инда дигар сайтҳо партофтянаш бисёр бародаруда задиват кардая мегавда мада ягон ҷои айби изову зазорш нестае радно инна ма бахшиш мепурсам бачаё чия агар ҳам гап сахт онайста бошад узри зиёд бахшиш раҳмат амун бародароида ки ба хубӣ наистагиян ки шаҳромҷон ҳамҷаша дағали бад гуфтӣ мақсад кори хуб нестаи сусу якин сағирое ки душмон кардистенку ҳақорат кардистенку ба аллоҳ меспорам то маро ҳам хеле метавонам мози душмон кунам фаҳмидӣ двойной тройной ки ман ба аллоҳ меспорам то худо хортон